якчанд осониҳо барои ана ҳамун донишҷӯёни Федератсияи Русия дар соли 2023 дар ҳолате ки 10 сутка муҳлат метиҳанд травидварени кардагӣ буданд. Ягон званияшон тақдим мекунам ба чанд видеода навистам ответ бите ё зорат кунем. То видеои мара то охирша тамошо накунӣ, проблемаи ман нест. Ширкати Шифофармо барои шумо дорӯҳои безарар ва фоидаоварро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин дорӯҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва дорӯҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк мондана фаромӯш накунед ва то охирша тамошо кунед. Ахбороти нав баҳри шумо. Дар Федератсияи Русия квота барои омӯзиш ба хориҷиёнро қайд намуданд. Муносибатҳои неки ҳамсоягӣ, инчунин рушди иқтисод дар давлатҳое ки Русия бо онҳо робитаҳои дӯстона дорад, барои кишвар аҳамияти бузург дорад. Ёдовар мешавем ки ахиран Русия теъдоди ҷойҳои бюҷавӣ дар донишгоҳҳоро барои донишҷӯёни Тоҷикистон ба таври қобили мулоҳиза афзоиш додааст. Ҳамзамон гуфта мешавад, ба донишҷӯён кӯмакпулӣ ва дигар ёриҳои иҷтимоӣ барои онҳо пешбинӣ гардидааст. Аз 1 январи соли 2023 барои донишҷӯёни хориҷӣ дарёфти иҷозаи иқомати муваққатӣ дар Русия осонтар шуд. Шароити зисти онҳоро беҳтар мекунанд. Барои ин навиштани ариза, инчунин тасдиқ кардани далели дохилшавӣ ба муассисаи давлатии таълимӣ ё илмӣ зарур мебошад. Чӣ хеле ки медонем, дар соли 2023 Федератсияи Русия квотаҳо барои донишҷӯёни Ҷумҳурии Тоҷикистонро зиёд кард ва инчунин гуфт, барои регистратсия кардани донишҷӯён дар ин сол низ осонтар карда шуд ва ҳар нафаре ки аз Тоҷикистон ба Федератсияи Русия барои таҳсил кардан сафар мекунад, вай лозим нест дигар ки забони русиро хуб бидона ё ки қонунгузории Федератсияи Русиро хуб бидона. Ҳамин чизоро аз байн бурдан. Дар давоми таҳсил баъд оҳиста оҳиста омӯхта аз худ мекунанд, қайд намуд Федератсияи Русия. Ва инчунин гуфта мешавад ки дар Федератсияи Русия ҳар як донишҷӯи хориҷӣ ҳар сол огоҳинома барои ҷои зисти худаш ба донишгоҳ пешниҳод мекард ва хушбахтона ҳамирам низ аз байн бурданд. Донишҷӯёне ки дар Русия таҳсил мекунанд дигар боис намеояд ки ҳар сол огоҳинома пешниҳод кунанд барои ҷои зистшон ба донишгоҳҳо. Ин буд як камтарак ахбороти кӯтоҳе ки дар Федератсияи Русия нафароне таҳсил мекунанд ба ҳамво тааллуқ дошт. Якчанд осониҳо барои ана ҳамун донишҷӯёни Федератсияи Русия дар соли 2023 оварда шуд. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Оиди конкурсе ки дар канали ма рафтесай, камтарак гап мезанам, хоҳиш мекунам ки бо диққат гӯш кунед. Чӣ хеле ки медонед, дар канали ма конкурси калон рафтесай. Нархи як дона билет 250 рубла дар бар мегирад. Нафароне ки мехоҳанд аз конкурси ма билет харидорӣ кунанд, рақамҳои WhatsApp ки дар рӯи экран баромад, дар ҳамин рақамҳои WhatsApp картаи Сбербанкам свизат кардагиай. Карта ба номи Мунис меброяд. Сумтона дар ҳамин карта мепартоен ва дар ҳамин рақамҳои WhatsApp чектона қатъи номтон равон мекунед. А касое ки ба аксия билет мехаранд, ба 1500 рубл 10 дона билетон метиҳем. Чӣ қадаре ки шумо бисёр билет хариден, шанси бурд кардани шумо ҳамон қадар зиёд мешавад. Дар конкурси ма ҳамагӣ 13000 билет мебошад. Тақрибан ними билетҳоро мо фурӯхтем дар 10 рӯз. Шумо ҳамин хел дастгирӣ кунед, 10 рӯзи дигара мо ҳамаша буд мекунем. Дастгирии шумо пешравии мо ба ҳисоб меравад. Ҳаматонда муваффақият. Асоев нависонда. Ассалому алайкум. Сози тинҷи ака. Ҳамин ма двойное гражданство дорам. Неки заграни российский надорам. Метавонам ба заграни Тоҷикистон бирам. Бале, дар ҳолате ки шаҳрвандӣ дутарафа мебошӣ, ба загранпаспорти тоҷикӣ низ метавонӣ ки ба Ҷумҳурии Тоҷикистон биёй. Парвиз нависонда. Салом акаи Сорбон. Мара соли 2018 суд карданд. 10 сутка муҳлат доданд ё Федератсияи Русияро биро гуфтанд. Набиромадам. Хачон спецприём бурданд. Мара ба Тоҷикистон роӣ карданд. 5 сол шид. Запретам кушода намешавад. Чӣ совет метен акаҷон? Ба куҷо муроҷиат кунам? Раҳмат пешакӣ акаи Сорбон. Дар ҳолате ки 10 сутка муҳлат метиҳанд, травидварени кардагӣ буданд. Дар ҳамун ҳолат бояд ки тарки Федератсияи Россия мекардӣ. Нафаронеро ки видварения мекунанд, тарки Русия намекунанд ва бурда дар спецприём маҳкамшон мекунанд, баъд аз ҳисоби давлат худшон равоншон мекунанд. Дар ин ҳолат метавонанд ки 7 сола ё 10 сола депортатсияшон кунанд.
ҳоло он ки агар ҳамун бори якум мебаромадид видварения мумкин муҳлати 5 сола дошт. Саид нависонда: салом алейкум акаи сорбон, созен хубен, акамай золотая корона сум гирифтагиам. Агар абон патент спорум ягон проблема намешава, пешаки раҳмат акаҷон, саломат бошен. Дар ҳолате ки кредит мегирен ва кредитро сари вақт пардохт кардестен, дар ягон ҳолат ба шумо мушкилӣ намешава. Вале дар ҳолате ки агар кредита намеспорӣ, баъдан дар ин ҳолат мушкилӣ болои сари шумо меояд. Мисол мегирем, агар шуморо дар суд метиҳанд барои пардохт накардани кредит бо тариқи суд аз шумо пул мегиранд ва дар ҳолате ки ту патент споридани мешавӣ ва пули кредита чандин муддатҳо споридагӣ набошӣ ва аз судам занг задагӣ бошанд, суд рафтагӣ набошӣ, дар ин ҳолат метавонанд ки туро бо тариқи автоматӣ запрет навест кунанд. Рустамов нависонда: салом ака, чанд бораи савол метавам. Ҳамин ятимони кулро ки дар коллеҷ таҳсил доранд ба хизмат маҷбуранд мебаранд ё не? Пешаки раҳмат. Ба хизмат даъват карда намешаванд. Ҳоло он ки шаҳрванд вақте таҳсил кардестай абсолютно ба хизмат ӯро даъват намекунанд. Бобиев нависонда: акаҷон ҳамин савол монда ҷавоб медодем. Агар патента сумша супорем, Тоҷикистон бирем, Бобиев патент намесӯзад. Дар ҳолате ки предоплата мекунӣ ва патенти ту муҳлат дошта бошад, дар ин ҳолат аннулировать намешавад. Давлатов нависонда: ассалому алейкум ака, ман донишгоҳ мехонам, военӣ кафедра надора, хизмат равам, ба ман кадом звани дода мешавад? Ту мера 1 сол хизмат мекунӣ ва дар ҳолати хизмата буд кардан вобаста аз ҳамун поведенияи худат дар дохили част мебошад, баъдан званият метиҳанд. Чандин нафарҳое ки хизмат мераванд вобаста аз ҳамун феъл рафтори худшон ва вобаста аз ҳамун фаъол будани худшон дар чорабиниҳо ягон званияшон тақдим мекунанд. Шодмон нависонда: салом акаи сорбон, ака мара депорт карданд, чӣ хел фаҳмам ки чанд солаҳай? Ташаккур. Депорт ё ки видваренияро муҳлатша фаҳмидан, тоқа аз ҳамуҷа фаҳмида метавонӣ ки ҳалномаи суда куҷои бироварда бошад. Ба ҳамуҷа мераи муроҷиат мекунӣ, муҳлатша мегӯянд ба ту. Ё ки дар Тоҷикистон қарор дошта бошӣ, ба ҳамуҷара ариза пешниҳод мекунӣ через электронӣ почта. Маҳмуд нависонда: салом акаи сорбон, ҳамин дар Тоҷикистон майнинг карданда налог метӣ ё не? Чанд видеода навистам, ответ бите ё зорат кунем. Мара зора наки, бира ягон каси дигара зора ки барои ягон кори дига ва дигим ин ки ман даҳам бора ба ҳамин саволи ту ҷавоб додистам. Ту видеои мара то охирша тамошо накунӣ, проблемаи ман нестай. Ва оиди налог споридан ту аз ҳар чизе ки даромад дорӣ, налоги давлата бояд пардохт кунӣ. Ту фоида мебинӣ барои кисаи худта, барои рӯзгори худта. Налоги давлата пардохт кунӣ. Одами оддӣ нависонда: нархи патент қимат мешавад, нархи регистратсия чанд мешавад? Регистратсия нархномаи 5000 ва 6000 дуруғай. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки бо тариқи посредникҳо мекунед шумо. Агар қонунӣ рафта ҳамира регистратсия кунед шумо, мумкин ки 500 рубл ҳам нашавад. Азам ТВ нависондай: сорбон меган аз 1 январи соли 2023 патент қимат шидаем меган. Москва 6600 рубл шидаем. Мегуфти братан? Бале бародари азиз, ман тақрибан 1 моҳ пеш дар ҳамин бораи нархи патент видео карда гуфта будам ки баъди соли нав қимат мешавад. Дурустай. Наврӯзҷон нависондай: ҳамин акада чӣ хел савол тием? Дар ҳамин ҷое ки комментарията нависондӣ, дар ҳамин ҷа метавонистӣ ки саволта пешниҳод кунӣ ва ман ҷавоб бигардонам. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.